салому дуруд мегӯем ба ҳар яки шумо тамошобинони ҳамешагии барномаҳои мо. Ман Неъмат Салимзода ин шом низ бо шумо нашри 37-уми барномаи Комментшоро манзур намуда истодам. Албатта, барномаи мо дар бораи ҳаёту ҳаводиси ситораҳои мусиқӣ, кино, варзиш ва шабакаҳои иҷтимоӣ қисса мекунад. Мо дар ҳар барнома кӯшиш мекунем то бароятон ҷолибтарин маълумотро расонида бошем. Барои ҳамин моро дар YouTube ва шабакаҳои иҷтимоӣ бо ин суроғай дар экран буда ҷустуҷӯ карда тамошо намоед. Ё агар омодаи ҳамкорӣ дар бахши реклама ҳастед, пас ба телеграми ман бинависед. Мо барои ҳам кор мекунем. агар дар барномаҳои гузашта дида бошед, мо дар бораи маросимҳои ҷоизасупории сатҳи ҷаҳонӣ бо ифтихор хабар медодем. Аммо ин навбат бо шумо дар бораи маросими ҷоизасупории шабеҳи Оскар дар Тоҷикистон гуфта мегузарем. Аниқтарш аз 15 то 19 октябр дар Душанбе ба ифтихори Рӯзи кинои тоҷик синемо ҷашнвораи якуми байналмилалии Душанбе Тоҷи Сомон доир гардид. Синемо ҷашнвора таҳти шиори тарихи рушди тоҷикон баргузор гашта, ҳадафи он дастгирии ҷавонони эҷодкор, табодули таҷриба, такмили маҳорати филмбардорони ҷавон, муаррифии филмҳои ватанӣ ва хориҷӣ ба дӯстдорони синемо, ҳамчунин таҳияи лоиҳаҳои муштарак ва ба ҳамин монанд дар киноиндустрияи Тоҷикистон гуфта мешавад. Бояд гуфт ки пеш аз оғози ин чорабинӣ аз тарафи довталабон филмҳо аз кишварҳои Аврупо, Осиё ва дигар кишварҳои узви Иттиҳоди давлатҳои мустақил пешниҳод гардиданд. Яъне филмҳо дар ду озмун, озмуни филмҳои ҳунарии пурра ва озмуни филмҳои ҳунарии кӯтоҳ иштирок ва рақобат карданд. Ҳамин тавр ба ин филмҳо ҳайати комиссияи интихоби филмҳо баҳои худро доданд. чанд рӯз қабл бошад дар театри давлатии Академияи опера ва балетаи ба номи Садриддин Айнӣ маросими ҷамъбасти синемо ҷашнвораи байналмилалии Тоҷи Сомон баргузор шуд ва ҷоизаву диплому мукофотҳо тақдим гардид. Бояд гуфт ки тавре мо дар наворҳои шабакаҳои иҷтимоӣ дидем, толори театр аз ҳаводорони синемо пур буданд. Намояндагони расмии ҳукумати кишвар ва меҳмонони синемо ҷашнвора низ ҳузур доштанд. Бар асоси натиҷаи доварон ҷоизаҳои синемо ҷашнвораи байналмилалии Душанбе ба филмҳои Тоҷикистон, Узбекистон, Ҳиндустон, Русия, Чин ва Эрон эҳдо шуд. Шоҳҷоиза барои беҳтарин филми ҳунарӣ дар ин нахустин синемо ҷашнвора ба филми «Роҳ» аз Тоҷикистон тақдим шуд. Ин ҷоизаи асосии ҷашнвора буд ки Носир Саидов, коргардони филми «Роҳ» ва дигар ҳунармандони филми мазкур бо шодиву ифтихор ба даст гирифтанд. ҷоизаи беҳтарин филми ҳунарии кӯтоҳ дар ин ҷашнвора ба филми тоҷикӣ «Додараки фариштаҳо» тақдим шуд. ин ҷоизаро коргардони филм Умедчо Мирзоширинов гирифт. ҷоизаи беҳтарин нақши мардона дар синемо ҷашнвораи байналмилалии Душанбе Тоҷи Сомон ба Абдумумин Шарифӣ ва Салоҳиддин Шукурзода, ду ҳунарпешаи асосии филми «Дов» аз Тоҷикистон тақдим шуд. Айсанам Юсупова, ҳунарпешаи филми «Узбек-духтар» аз Узбекистон, барандаи ҷоизаи беҳтарин нақши занона дар нахустин синемо ҷашнвораи байналмилалии Душанбе Тоҷи Сомон дониста шуд. ҷоизаи махсуси ҳакамони ҷашнвораи мазкур ҳам ба Акбар Бектурдиев, коргардони филми «Узбек-духтар» аз Узбекистон супорида шуд. ба филми «Тулӯи инқилоб» аз Ҳиндустон бошад, ҷоизаи таваҷҷӯҳи тамошобинони синемо ҷашнвораи байналмилалии Душанбе эҳдо гашт. Сайё Ю барандаи ҷоизаи беҳтарин наворбардор дониста шуд. ӯ наворбардори филми «Риштаи умр» аз Чин мебошад. ҷоизаи беҳтарин коргардон ба ду нафар, Маҳдӣ Фард Қодирӣ, коргардони филми «Озурдагон» аз Эрон ва Татьяна, коргардони филми «Аломати хушбахтии деромада» аз Русия эҳдо шуд. ҷоизаи махсуси шаҳрдори Душанбе ба Сайрам Исоева тақдим гардид. ҷоизаи мазкур барои хидматҳои шоён дар театру синемои тоҷик ба ҳунарпеша тақдим гашт. ин ҷоиза 50 000 сомонӣ мукофот пулӣ дорад. ҳамин тавр дар ин чорабинӣ ба ҳайати ҳакамони ҷашнвора, меҳмонон ва дигар ҳунармандони фаъол низ диплому мукофотҳо тақдим карда шуд. акнун ба таваҷҷӯҳи хоҳароне мерасонем ки ба синни шавҳаркунӣ расиданд. албатта агар ба хонаи шумо хостгор омадааст, аввалтар аз ҳама дар фикри ояндаи хушбахтонаи худ бошед. яъне на ҳамеша бо дороиву нодории хостгорҳо нигоҳ кунед, зеро хушбахтӣ бо тамоман доштан ё тамоман надоштани дороӣ ифода намешавад. лекин агар рафту хостгорҳо ба шумо чандон писанд наомаданд, пас бо ягон роҳ онҳоро фаҳмонед ки мо мисли қабилаи динҳо кор мекунем. пас он
онҳо худашон аз хона мераванд. Яъне дар Судони ҷанубӣ ин қабила бо шарту шароитҳои фантастикӣ духтарашонро ба шавҳар медоданд. Аниқтараш барои издивоҷ дар ин қабила аз 100 то 500 гов маҳр муқаррар шудааст. Шумораи говҳо ба қадди духтар вобастагӣ дорад. Яъне ҳар қадар қадди духтар баланд бошад, теъдоди гов ҳамон қадар зиёд мешавад. Бо арӯс ба таври махсус муносибат мекунанд. Пас аз ба шавҳар баромадан арӯси нав 4 сол хӯрок намепазад, ҳеҷ кори хонаро анҷом намедиҳад. Ин давраро давраи қабули лутфу марҳамат дар хонаи нав мегӯянд. Агар домод модару хоҳар надошта бошад, давоми 4 сол худаш хӯроки арӯсро мепазад, шустушӯй мекунад, обу ҳезум меорад ва дигар корҳои хонаро анҷом медиҳад. Акнун биёед дар зери ин навор дар саҳифаҳои мо бинависед ки ба қадди шумо чанд гов рост меояд. тавре дар боло ишора кардем, дар ин ҳафта мо дар самтҳои гуногун соҳиби дастовардҳо гардидем. Аз ҷумла чанд рӯз пеш размкори соҳибноми тоҷик Муҳаммад Наимов бо қарори доварон дар UFC 294 дар шаҳри Абу-Даби ба размкори англис Натаниэл Вуд ғалаба кард. Рақобати размкорон 3 раунд идома ёфт. Дар ҷараёни сабқат Муҳаммад аз худ ҳунару маҳорати воло нишон дода, зарбаҳои ҳадафрас дошт ва аз ҷониби доварон имтиёзҳои бештар гирифт. Наимов 29 сол дорад ва дар корномаи варзишаш дар намуди муҳорибаҳои омехта 12 муҳориба гузаронда дар 10 тои он ғалаба кардааст. Рақиби ӯ Натаниэл Вуд 30 сола буда дар корномаи варзишаш 20 ғалаба ва 6 бохт дорад. Ин ғалабаи дуюми Муҳаммад дар ташкилоти бонуфузи UFC маҳсуб мешавад. Дар рақобати дебютияш Муҳаммад бар Ҷейми Маларки аз Австралия музаффарият ба даст оварда буд. Дар ин росто дар шабакаҳои иҷтимоӣ дидем ки ин муҳорибаи варзишгари тоҷикро ҳамватанон читав тамошо ва мухлисӣ мекунанду ӯро табрик менамоянд. Аммо дар навори дигаре ки ба дасти мо расид, Муҳаммад аз вазъи нохуби саломатиаш пеш аз рақобат хабар медиҳад. Ҳатто кор то ҷое расида буд ки ӯ бояд рақобатро бекор мекард. Тренерҳо медонанд, падарам медонад, падарам талхакаф буд, гуфтак намеброи, ман гуфтам отаҷон боя ман карден, ман дигар аҳмаш намекунам. Ман ҳам қадар айсар то шава парт уфтам. Ман намедонам ман чӣ кор кардам. Ба фикрам бода ҳавои ҷамъро зур овард. Не ки ман имрӯз характер нишон додам. вале мутаассифона размкори дигари тоҷик Муин Ғафуров дар рақобат бо Саид Нурмагомедови рус дар UFC 294 мувоҷиҳи шикаст шуд. Дар сонияҳои аввали рақобат Нурмагомедов тариқи усули буғӣ кардан Муинро таслим кард ва музаффарият ба даст овард. Муин Ғафурови 27 сола дар намуди муҳорибаҳои омехта 25 рақобат гузаронда дар 19 тои он ғалаба кардааст. Рақиби ӯ Саид Нурмагомедов дар 22 рақобат фақат 3 бор шикаст хӯрдааст. Дар рақобати дебютияш низ дар UFC Муин аз Ҷон Кастандеяи амрикоӣ мувоҷиҳи шикаст шуда буд. имсол барои довталабони тоҷик бахт на як бор, балки 2 бору ҳатто 3 бор хандид, то битавонанд донишҷӯ шаванд. Аммо фикр мекунам ки бо 3 давраи имтиҳону беш аз 10 ихтисос агар донишҷӯ нашуданд, пас дигар ҳоҷат ба баҳодиҳӣ нест. Вале набояд роҳ афтода шуд. Зеро дар ҷои ман хондам ки миллионери 56-солаи чинӣ Лианг Ши 40 сол боз мекушад ки ба донишгоҳи орзуҳояш, донишгоҳи Сичуан дохил шавад. Вале мутаассифона ба ин нияташ намерасад. Гуфта мешавад ки ӯ имсол низ аз имтиҳони маъруф бо номи Гаукао муваффақ нашуд. Лианг Ши дар ин муддат агарчи тоҷири маъруфи миллионер ҳам шуда бошад ҳам, вале аз тасмими гирифтааш барнагаштааст. ӯ мегӯяд, гоҳо фикр мекунам ки агар кӯшишҳоям умедворкунанда нестанд, пас идома додани он маъное надорад. Вале боз ба худ мегӯям ки агар аз тасмими гирифтаам баргардам, шояд тамоми умр дар сари ҳар як пиёла чой аз тасмимам пушаймон шавам. тамошобинони азиз, дар охири барнома бароятон боз як муждаи тозаеро дар олами шоу-бизнес эҳдом месозем. дӯсту ҳамкори мо, ровии барномаи сайри шомгоҳии телевизиони Танин Руслани Эҳрон, ки гоҳ-гоҳе ҳам суруд мехонад, барои мухлисони худ намоҳангеро омода карда, ҳамин чанд рӯзи гузашта онро рӯнамоӣ кард. мо низ хостем дар ин бора ба шумо маълумот диҳем. барои ҳамин худи ҳозир бо Руслани Эҳрон ба таври видеоӣ дар тамос ҳастем. Руслан, бори дигар муборак шавад ин суруд ва ин намоҳанг. хуб, биёд аз забони худат мешунавем ки ин суруд чӣ гуна тавлид шуд. салому алайкум Нимаҷон, рости занги шуморо интизор набудам, вале аз як тараф хушҳол ҳам гардидам. ба ғайр аз барандагии шуғли дӯстдоштаи ман ин сурудхонӣ аст. вақте ки танҳо монам оҳанг эҷод карда меистам. вақте ки ҳамин оҳанг ба сарам омад, зуд телефонро ба даст гирифтаму оҳангро сабт кардам ва аз рӯи оҳанг шеърашро ҳам навистам.
ҳамроҳи акмалҷон файзибоев ва баҳодур илҳомӣ сурудро коркард кардем. бо дастгирии маркази продюсерии мултимедия бо роҳбарии Бароҷон Шерматов клипашро сабт кардем. тамоми идея, тамоми сценария аз Бароҷон Шерматов аст ва мо шакли пурраи клиптаронаро дар YouTube канали Руслани Эҳром ҷо кардем. мухлисон бинандагони азиз метавонанд дар омода тамошо кунанд ва умедворем ки аз ҷониби халқ, аз ҷониби кулли тамошобинону мухлисони азиз хуб пазироӣ мешавад ва баъд аз тамошо кардани клиптарона умедворем ки хушҳол ҳам мекарданд. ба ҳамаи шумо дӯстони азиз ва мухлисони гиромӣ қадр миннатдорӣ, сипосгузорӣ самимии хешро баён мекунам. ба Неъмат Салимзода ва барномаи Коментшоу сипоси алоҳидаи худро мерасонам. саломат бошед. ташаккур мегӯем ба ту Руслани Эҳром ва ба корҳои минбаъдаат барор мехоҳем. акнун биёед ин намоҳангро ки шумо аз ҷумлаи аввалин нафароне ҳастед ки тариқи телевизиони мо тамошо мекунед ман азизон баъди чунин оҳанги ҷазоб дигар намехоҳем ки ягон хабарро бароятон бигӯем чун рӯҳия ва оромишатонро тағйир додани нестем, вале дар охир ёдовар мешавем ки нашрҳои гузаштаи барномаи Коментшоуро дар YouTube канали мо тамошо карда метавонед. агар обуна шавед пас имкон пайдо мекунед ки дигар барномаҳо ву хабарҳои моро бештар бубинед. то барномаҳои баъдӣ хайр.